یک خواهر عزیز در من سوال داره که پای مویره ما یک چند بار شده کمپانی فبلی رجیستراسیون میشم، چند بار شده نستعلیق ما علیش میکنم، اما پیش رفتن نمیتونم. در یکم جو پیشروی نیست، پول کار کردن نمیتونم در همین کمپانی. ما چیکار کنیم که رنگ شما پیشروی کنم، پول کار کنم و خانه خرم؟ مثلا من محتاج خانه، من خانه ندارم. خواهر عزیز، اپا خواهرانی که به خاطر پول کار کردن، به خاطر یک ارزی کلان اختار عملی کردن فبلیک میبین، اول کار یاد گیرین. наставникотон алиш накунед. ин шумо да фоида намерасонад ба наставника алиш кардан, барои чӣ ки дар компанияи фабрик шумо бе наставника метавонед пешрафта. он наставникое ки бисёр падаркоҳо монда шуморо биё дар командаи ман кор кун мегӯянд, ё ҳамаи шуморо пеш бурда наметавонанд. шумо бояд дар як ҷо, мисол яъне ки дарахт дар як ҷо месабза истен, савотен, группаи корӣ, ҳар як наставник, ҳар як директор группаи корӣ дорад. савотен, кунҷковӣ кунед, кора ёд гиред. он коре ки наставниктон мекунад, яъне ки директортон мекунад барои пешравиш, мисол пешрафтеста, шумо ҳамон кора кунед. яъне таъссуб ба наставнику ба директор ихтиром кунед. ба шумо метавонед пешрафта. просто ай наставник ба ин наставник, ай наставник ба ин наставник рафтан қати шумо яъне ки айҷа ронда, айҷа шумо монда мешавед, дил монда мешавед, пешрафта наметавонед, муваффақ шуда наметавонед. ҳар як одаме ки директор дар компанияи фабрик, ҳар як зане ки пули калон мегирад, яъне вай дониши худша дорад, яъне методаи кории худша дорад. шумо бояд ҳамаро ёд гиред ва мисли ҳар як директор ки дар группаи шумо ҳаст, ранги вай ҳаракат кард. иншоалло ки шумо вай гузашта меред. мисол ҳамаи шумо дар компанияи фабрик метавонед ки наставникотон гузашта равед, ай наставникотон пули нағз кор кунед. фақат ҳаракат, мақсади худтон дошта бошед, такя ба худованд кунед. иншоалло ки ҳамаш мешавад.